салому алайкум бародаро, хушомадед ба канали Юсуфи 94. бародаро, мактаби айнии ноҳияи Фархора камене дорам. Касе бидона ин мактаби айниро чанд сол буд хоб буд, навин ремонт карданаш. ин тарафи касе ҳам Фархор боша медона, тарафи синди камонамера ҳамин тарафаи бародаро. ин мактаба пеша газон кӯридаги гирдванаш маҳкам кардаги, ҳама ҷои дуздандагӣ устугарӣ ҳамаш ҳаст бародаро. оҷа ҷое ки пеша ҷои қалавархона шавад. ин тарафаш бародаро ҳама ҷош ҳаст бародаро. тамошо кунед. мо фақат ҳам берунаш камера кардесем тамом бародаро. гирдванаша камера дорем. ин тарафаш ин бародаро бинедаги ин газон пазон чӯштаги гирд рара чикадагиам вручатка ҳамара чиндаги сатилшои мусрош. ҳовиза тамошо кунед. гирдванашам камера кардагиам. ин тараф ҷои футбол ҳама ҷои ҳам тарафи чи спагарадукаш. лавирасини камана мира тараф касе ҳам Фархор боша медона. раҳора ҳамара асфалт кардагиам. ин пиштиш мактаб. инҷа хона буд, хонаро ҳамаро канда гирифтагиам. бари мактаба иҷозӣ. тараф аз синди сензор меояд. ин мактаби айнии бародаро тамошо кунед.
طرف از این مکتب ایسینی پیش میره، پیشنیش ایسه باید سینی درش میره. طرفشان خونه بد همه خونه را گرفتگیان. اینجا دیوال نیوزه همه را خر کده جزیر کدگیان. مکتب ولی این نوشیدولی همه دیوال نیوزه جزیر کدگیان. خروشیده نویستگیان. دیوالش بلندی سوریخ سوزه. این باشه روان اصفال کدگیان. اون توشن دیمی تاش جوی پژرکت جوی در مرشه کمل خونه شما چی هسته. برادر نقدر ویدیو براتون بخدا.